дар Тоҷикистон муддати тӯлонӣ аксари беморхонаҳо дар таъмини мӯътадили кислород, оксигени тиббӣ ва кӯдакони навзоти мушкилоти нафаскашӣ дошта, гирифторони пневмония, модароне ки ҳангоми таваллуд ба мушкилӣ дучор мешаванд ва дигар беморони вазнин душворӣ мекашиданд. хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид ЮНИСЕФ дар ҳалли ин масъала ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон ёрӣ расонида, як қатор беморхонаҳои кишварро бо стансияҳои махсуси кислород таъмин намудааст. Таҷҳизоти мазкур дастрасии саривақтиро ба оксигени тиббӣ имконпазир месозад. сатҳу сифат ва эътиборнокии табобатро дар беморхонаҳои кишвар баланд бардошта, дар ҳифзи сиҳатии аҳолӣ, махсусан кӯдакон ва маризони осебпазир нақши муҳим мебозад. хазинаи кӯдакони Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон дар солҳои охир дар шарикӣ бо Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон насби 18 адад дастгоҳҳои тавлиди кислородро дар беморхонаҳои гуногуни кишвар аз ҷумла дар ноҳияҳои Данғара, Фархор ва Ёвон ва дигарон ба анҷом расонид. ба хотири устувории лоиҳа ҳамаи дастгоҳҳо бо давраҳои кафолатии 2 сола ки ин нигоҳубини техникӣ ва таъмири онро дар бар мегиранд фаро гирифта шуданд. Илова бар ин кормандони техникӣ ва кормандони тиббии ин беморхонаҳо ба хотири дуруст нигоҳубин ва истифода кардани ин таҷҳизот бо давраҳои омӯзишӣ фаро гирифта шуданд. насби стансияҳои кислород дар Тоҷикистон туфайли барномаи суръатбахшии дастрасӣ ба воситаҳои мубориза бо COVID-19, фонди маблағгузории занҷиравии таъминот имконпазир гашта, дар доираи лоиҳаи мазкур чанд беморхонаи кишвар аз ҷумла беморхонаи клиникии ҷумҳуриявии Қарияи Болои пойтахт, беморхонаҳои марказии Ёвон, Данғара ва Фархори вилояти Хатлон бо таҷҳизоти зарурии истеҳсол ва нигаҳдории кислород ба пуррагӣ таъмин гаштанд. кислороди тиббӣ барои беморон беҳад муҳим аст ки солҳои пеш мо аз ин ҷиҳат беҳад танқисӣ зиёд доштем, чунки дар беморхона кислород набуд. Барои дастрас намудани кислород аз худи беморхонаи марказӣ дастрас мекардем. айни ҳол бошад сехи кислород дар худи ҳудуди беморхона сабт карда шудааст. ин ҳам аз бевосита бо дастгирии Вазорати тандурустӣ ва аз тарафи ЮНИСЕФ хело кори табибонро ва барои мардум хело дастрас шудааст. ЮНИСЕФ дар шарикӣ бо Иттиҳоди Аврупо на танҳо беморхонаҳои марказӣ, балки навоҳии дурдасти кишварро низ бо дастгоҳҳои зарурии кислород таҷҳизонидааст. аз ҷумла беморхонаи ҷумҳуриявии касалиҳои сил дар шаҳри Ваҳдат, бемористони сарводаи ноҳияи Айнӣ, беморхонаҳои навоҳии кӯҳии Сангвор, Мурғоб ва Лахш қисман бо дастгоҳҳои зарурии системаи кислород таъмин карда шуданд. насби дастгоҳҳои мазкур дастрасиро бо кислород дар шароити душвори кӯҳистон имконпазир гардонида кори табибонро нисбатан осонтар месозад ва сатҳу сифати хизматрасониҳои тиббиро баланд мебардорад. пеш аз ҳама бо дастгирии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон соҳаи тандурустӣ дар тамоми ҷумҳурӣ аз он ҷумла дар ноҳияи Ёвон ҳам беҳтару хубтар шудааст ва яке аз мушкилотҳое ки дар самти соҳаи тандурустӣ дар ноҳия буд, ин таъминокии шӯъбаҳо бо кислород, яъне ки оксигени нафасдиҳии сунъӣ ва ҳамин ҳолатҳо бисёртар мо мушкилотҳо дар он буд ки бо баллони кислород инро аз заводи Яреза дастгирӣ карда мешуд. аз тарафи вазорат бо дастгирии лоиҳаи ЮНИСЕФ дар беморхонаи марказии ноҳияи Ёвон таҷҳизоти заводи оксиген, яъне истеҳсолкунанда васл ва пайванд карда шуд ва хубияш дар он аст ки бо бағайр аз ин завод таҷҳизотҳои дизелӣ бо худ дорад ва дар вақти хомӯш шудани барқ, яъне автоматикӣ ба дизелӣ пайванд мешавад. таъмини беморхонаҳои Тоҷикистон бо стансияҳо ва дастгоҳҳои замонавии истеҳсол ва нигаҳдории кислород як иқдоми хеле муҳиму саривақтӣ мебошад. бо кӯмак расонидан дар насби системаҳои кислород дар беморхонаҳои Тоҷикистон, ЮНИСЕФ ва Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҷумҳурӣ дар таҳкими системаи тандурустии кишвар ёрӣ расонида, дастрасии саривақтиро ба хизматрасониҳои босифати тиббӣ барои қиштҳои аҳолӣ таъмин менамояд.